бисёртар ҳамин дар жанрҳое ки ман кор мекунам аз рӯи яъне ки аз рӯи ҳамин зиндагӣ, аз рӯи ҳаёт, шояд аз рӯи ки ҳиссиёти ман ҳамин хел аст ва чизе ки мебинам яъне ки ба ман маъқул мешавад ва албатта ки ӯро ман тағйир медиҳам бо яъне ки бо диди худ, бо ҳиссиёти худ. ман ба даври дуюм гузаштам ва намоиши шахсии худро кардам ва ин 11 марти соли 2020 буд ва дар он шабу рӯз яъне ки ҳамин пандемия сар шуд ва воқеаҳо сар шуд. Пандемия бо ҳамин сабабҳо боз ба ман яъне ки пешниҳодҳо шуд ки ман ҳаминҷо бимонам, яъне ки боз ба ҳамун корҳои эҷодӣ ва баъзе корҳои фармоишиам буд.